салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро, якта мерседеси састани беҳтарин широхтагим, солиш 94, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 2.8, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин, краскаш тоза, мотор коробка ходовой 100%, задагӣ писдагӣ надорад, гази бензин кор мекунад, гази евро 4 дора. Мошин объемни бародаро 1 сола ҳуҷҷат дора. қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. Нарша 6000 сомон мегӯяд. харидори аниқ боша бо савдо ҳам мешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти пурра ва аниқтарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. дигар мошини мо бародаро газ 53 ҳастед, солиш 90, сӯзишвориш бензин, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро састани 100%, ҳамаш 100% кор мекунад. ҳолати коридай мегирӣ, ҳайр мекунӣ, бародар дастарошна сум дар коре, бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи лахшт, яъне ҷергатода. бародаро нарша 19000 сомон мегӯяд. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. рақамҳои россияда ватсапам дорад, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. мошини навбатӣ бародаро Астразик Раван, солиш 2003, сӯзишвориш дизел, кузов универсали, объем 2, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. чӣ хеле ки дар навор мебинед, мошин бениҳоят тоза, мотор коробка ходовой 100%, задагӣ писдагӣ надорад, 8 баллони нав дорад, ҳуҷҷат дорад. ҳамаш бародаро 100% кор мекунад. мошин бе ягон расходи камбудия. бародар касалӣ дорад, срочно мефурӯшаш. қарор дорад дар шаҳри Москва. нарша 430 000 рубл мегӯяд. ахирон нарша дигар савдо намешавад. бародаро варианти алиширам ҳастай бародаро, ки ба ягон мошин дар Тоҷикистон буда. ҳама беҳтараш бародаро наличка боша, мақсад сумқати бародарда проблемаҳай хубтар мешавад. чӣ хеле гуфтем, нарша 430 мегӯяд, дигар савдо намешавад. бародарони харидор рақами рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти пурратарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошини мо бародаро грузовой зил ҳасташ, солиш 81, сӯзишвориш дизел, ҳуҷҷат дорад, баллонош 80%, ҳолати мошин хубай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик. нарша 35000 сомон мегӯяд. бо харидори аниқбоша муомила дорад. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Танген, солиш 2008, сӯзишвориш бензин, объем мотор 1.1, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро састани 100%, ягон камбудӣ надорад. як бародар гирифтагишай, мақсад ки барои корбори хоҷагиш, кори вазмин кардагӣ нестай, таксӣ задагӣ нестай. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нарша 25000 сомон мегӯяд.
бо ягон харидори аниқ боша бия мега мошини ай пешбина ҳайкина савдо мекунем назди мошинда. бародароне ки харидор ҳасте марҳамат рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед, маълумоти паратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. касоне ки хечибеги созтар мепурсидед, як тӯфтагим састяниш беҳтарин солаш 95 сӯзишвори гази бензин кузов хечибег объём 1.6 коробкаш механик ҳолаташ беҳниҳоят хуб, мошин 8 моҳ ҳуҷҷат дорад, 8 моҳ танировка, сентр замок дорад, дедари пеши электропакет, мотор, коробка ходовой 100%. қарор дорад дар ноҳияи восеъ, нарша 39 та мега. бо харидори аниқ боша савдо ҳам мешавад. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти пара ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо аст. хайр то наворҳои оянда.